Девочка, салом. Хариду фруш. Салом, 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 салом. Бахаматон. Созена панильфар. Нас хто башка шмохтон чхален. Салом, ападжон, салом. Якум лайк, рахмат барои лайк. Салом алейкум, салом. نه نه Шин. Ist eben خدای من خیلی نیست. من این ده انداز. Assalomu alaykum, salom. Nilfarjon, salom, salom, salom. Assalomu alaykum, Nigora, salom. Sumaya, salom. Salom. Salom apa Nilfar, salom, salom alaykum. من یادم برو من کی گروه دانایسم که من افیر سر کردم. چیکار شد؟ یوتیوب سوست شده. سازی خوبی ناز خدا باشکر. سازی ناز خدا باشکر پروینا. سلامت باشن. چخل شما ناز خدا باشکر نگار شما چخل. سلام علیکم سلام. رحمت برای لایک. سلام علیکم اپا جان. نفهمیدم شهناز چی نستین. چیکار شد فرزنده خوبان نیلوفر ناز خدا باشکر. یوتیوب سوست شده آخه. نازن تنجد اپا جان چی حال دارین؟ امی خانه داشتم نیلوفرش داد که دستم. شما چخل. کودکو سوزن نیلوفر نازن خدا باشکر. منجا سیاوش شده منم. سیاوش؟ منو نگاه کنی؟ سپ خورده سیاوش. Программа кати эфир кардестен чи не программа кати не این افکتی یوتیوب هم خیلی وای میکند نشون میده. سلام علیکم سلام قالین بالیش تو سلام سازن ناز خدا باشه فرزندان نیستن در خانه سیاوش ده همجای نیلوفر سعدی که در داداش رفتن نتونستن گرفتن با باش رفتن خوبی دیگه مسکو نمیره ناز خدا باشکر پروینه رها شده شوم کو سلام فجان سلام سلام манижа азимова ҳамада салом и отдельно салом барои сиёвуш айтани ман маҷик неша майлш мариам чихел шумо кудако чихела назан худо башукр нилуфарҷон салом салом кудако сӯзая паҷон назан худо башукр ютуб нею ютубда навистен бахшиш хато навистам диден бо ай саросемагия фаҳмо саросемаш дад ва эфир дуромадам гуфтам моли сиёвуш штай ба ҳазур хаб барои ҳамин хотир салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотун салом салом чӣ хел шумо наст худо бошкур шумо чӣ хел салом салом мардуми тоҷик салом як ключ наметен ключ танҳо барои спонсорон бахшиш салом аз екатеринбург салом омина салом апа салом худо нилуфар очатон соз шуда рафтан мин нас худо ба шукр лекин бо ҳоли мин давлени май кадистаншуна зих кадистаншуна ами қаннеюм давлени чихела тез меброн вай мекунанд барои ҳамин нилуфар салом салом чихел шумо сиёвуш ҳо сиёвуш ҳама вақт қатимана дадаш кор нилуфар саъдӣ мерад сиёвуш қатима хонада салом нилуфар салом кай ҷамъбаст мешавад 25-умда насиб конкурс ҷамъбаст мешавад 24-умда активдвоя интихоб мекунем ҳамроҳи спонсорон ва 25-умда бошад ғолибона гӯем кани ин спонсорро чи ба ором спонсорҳои конкурси мо кам соза нилуфарҷон кӯдакон наза наст худо ба шукр соза манам ҷа мана сиёвуша бинем сиёвуш чӣ хӯрдести сиёвуш
Ана Михаил карда 6 таим. Чтоба саломи мана расонен ҳатман. Ҳама каса спонсораи духтарои хушрӯ поддержка кунетонкани ҳам спонсоро ман хостам пурсидан ҳаминҷода ки спонсорон якбор нависанд кани дар видеоҳошон ки чаққонӣ кадистанд менавистанд ҳаминҷода бошанд набошанд. Сиёвуш красавчик раҳмат. Салом апаҷон чӣ хеле насалои ман созанд мачкнешона айтани ман Шаҳноз назан худо ба шукр раҳмати калон. Салому алейкум созен ҳама каса напартохи вая чиркин меша. Барои Сиёвушҷон раҳмат. Мо хондем уже аср. Салом апай Нилуфар, шумо чӣ хел бачаҳотон дуруст? Наз худо ба шукр раҳмат барои дастгирӣ. Нависен мана дастгирӣ ки дастгирӣ кадиста пулта инҷа те манда пулта хева яблоката гир. Ҳамин ки Шӯҳрат Қобилов қобил шудагиам. Мана Нодирабегим як спонсори мо гуфтестанд номи Шӯҳратҷон Қобилов. Боварӣ дорам ки ин зан ҳастанд, чаққонӣ мекунанд. Мо ҳаминҷа Нилуфар озӣ ман модератор кунам. Яке ман ғолиб мешавам. Насиб иншоаллоҳ насиб. Дастгирӣ ба раҳмат. Ютуб даҳа агар буром агар магаи полиси эфира кушум. Обу ҳавои Хуҷанд чӣ хел Нилуфархон? Хуҷанд беҳад ҳавош хушрӯ, нағз, офтобак. Ҳамин рӯз ҳаво беҳад хушрӯ буд. Яке хай камтар шамолаю, яке бешамол несте. Ту чӣ ба ужастик монди? Те ман мультик монамта? Те пулта манда? Сиёвуш ранги хитай. Бо бисёриҳо мегӯянд ки дадашта монандаем. Салом дер кардам. Ле қад дер накардиан. Сиёвуш оромак шиштаса. Оромак шиштай. Хурдестай се барои ҳамин оромак шиштай. Ҳастем Нилуфар гӯш дорем. Нависен спонсорро одамое ки чаққон ҳастанд видеоҳотонда бо шумо бисёртару нақсар медонен ки комментариётонда ки бисёртар менависад. Шумо худтон интихоб мекунен ғолибои бозия. Нилуфар ғолибони бозия рӯзи 25 ман программа кати интихоб мекунам. 4 одаме ки чаққон ҳаст, чаққонӣ мекунанд, видеоҳои спонсорода бисёртар комментария менависанд, видеоҳошонро тамошо мекунанд бисёртар. 4 таи ваёра спонсорро худошон интихоб мекунанд. Ҳамин хел прямой эфир мекунем ва менависанд ки масалан ки бисёртар чаққонӣ кардаги аста, номи ҳамон одама мегиранд. Чӣ мегӯм? Ман видеоҳошонро медурам, проверка мекунам кани ва ё дар ҳақиқат обуна ҳастанд, нестанд ҳама спонсорода. Видеоҳошона лайк мондаги ҳастанд, нестанд ҳам хел интихоб мекунем шуна ба якта. 4 каса гӯем. Рецепти неси влогшон нест. Рост ино вай видеоҳошон ай рӯзе ки вай конкурси сар кардем, то ҳол видеоҳошон нест, ягонта видео накардиян. Манам гуфтестам шуна ки видео кунен то ки ҳамин сообществода парт омад, лекин дидем тамбалӣ кадистанд. Ҳастан девочка Шӯҳратҷон активни бо Парвина. Назана ино Маматаҷаке 3 каса гуфтанд манам. Девочка Шӯҳратҷон и Парвина. Модари тоҷик ба як тон подписчика кардагиам. Ошибка. Нилуфархон скриншот катаги партофтаги. Боз бо эфирда нависем то ки ман номошо нагӯям ки ҳама хел ҳамин одамое ки спонсорро гуфтанд ман ҳаминоя ҳамаша ба назар мегирам. Ман да скриншотошона роӣ мекунанд группада. Ман ҳамаша нависондагӣ ҳастам дафтарда ки масалан бо ҳамон рӯзе ки 24 шуд кани номои ҳаминоя мегиранд, дар ҳақиқат ҳастанд гуфта ҳамаша мебинам. Хела шудагӣ ҳастанд аллакай гӯем. Лекин то ҳамин рӯза бисёр шахсоне ки чаққонӣ мекунанд номошон то ҳозир биё ман бинис тоза кунам. То ҳозир тоза кун. Дута сеташ гӯем то ҳозира ҳамин ва ё спонсорро гуфтестанд ки ҳамино видеоҳои мо да комментария менависанд гуфтам.
ман дастгирӣ кардистам. Манижа раҳмати калом барои дастгиритон. Апай Нилуфар то аккаунта навистам. Апаҷон спонсорҳои беҳтарин. Раҳмат. Сиёвуш диден номи шумоя уже гирифтестан спонсорҳо. Девочка гуфтан чаққоника дестай. Ман ҳатман дафтарчамда ҳамаша нависондагӣ ҳастам ки кия скриншот карда роӣ мекунад. Нафаҳмидам гапта Сиёвуш. Бисёртар Шӯҳратҷон Қобилов Саидакбар. Иста ман туда мультик монам ёки музыка монам та? Ой, хазер накун манам мультик шудестай. Ус иста Сиёвуш. Ман зан ҳастам аз Тумен. Мана Шӯҳратҷон Қобилов бинен уже дуюм эфир мешад, номи шумоя мегиранд. Мегӯянд ки ҳамино чаққонӣ мекунанд. Амуҷа шиш нашуд. Ана. Салом модари тоҷик. Дидам харид. Зани ҳевардор шудаен. Ростига 1 сол мешад. Зани ҳевардор шудам ки мизрбегир салом. Девочка ҳаст. Нодбинем. Ишта наҷумудасти мана? Ана тамом сар шуд разбор. Лайка бизанен 60 нафарем. Бале рост. Модари тоҷик ман шумо бисёр дастгирӣ мекунам. Манижа Азимова хариду фурӯши хонаҳо чаққонтар. Нағз мана Анисада видеоҳошонда номаш чӣ мегӯянд? Аниса Бонуқа видео накардияну? Ай ҳами вақти спонсори то ҳозира. Не ки ба фикрам видеоҳои пешинашонда чаққонӣ мекунанд. Салом Нодирахон. Модари тоҷик ман шумо бисёртар дастгирӣ кардам. Модари тоҷик чӣ ба мора намегӣ? Ғарибак иноя эфири якумда бисёр номшона гирифтагӣ буданд. Гуфта буданд ки ҳамино чаққонӣ мекунанд. Мана ки дастгирӣ кардост бошад ҳамаша ҳаминҷода нағз. Ман худам чаққонӣ кардестам. Девочка молодец шумо. Салом алейкум. Салом апаҷон. Салом алейкум. Инҷа чӣ гап? Ҳаминҷа одамои чаққона номошона гирифтестанд спонсорҳо. Харчи хонагӣ бисёртар дастгирӣ кардостиянд. Салом алейкум. Салом афтона. Ман чаққону дурӯғ телевизора чӣ ба мекушӣ ту? Салом алейкум. Салом. Мана як чаққони дига омадан. Апай Нилуфар ҳамашонам проверка кун барои ки ман аммо Шӯҳратҷон ва Парвинашона надидестам. Манижа вай ман ҳатман ҳар якташа медро мебинам ки кадом видеоҳошонда нависондагӣ ҳастанд, чақа чаққонӣ кардагӣ ҳастанд. Медро мебинам ки кани ҳамашда обуна ҳастанд, нестанд. Ҳатман ман ҳамаша прямой эфир кати проверка мекунам. Бо ҳамон рӯзи 24 эфир шавад. Агар дроин ҳаматон бинен кани дар ҳақиқат ҳама одама масалан арзанда ҳаст чаққонида ёки не. Ҳамин рӯз мешад Нилушка чӣ мешад? Шумо дина гуфтен ки ман сулкаша роӣ мекунам. Саҳари ман ждат кардам, роӣ накардем, дига каса мондум. Бо бегонида ждат кардам ки роӣ накардем, дига каса монда. Пага саҳарида ҳеч канеста барои шумо роӣ кунед интизор. Влоги кухнишон бо лайк коммент монеми. Шӯҳратҷон Қобилов ба фикрам Россия ба роӣ намекунем туфотуна яке ғолиб шудем. Фирӯза чӣ ба не масалан касе гуд ки туҳфаи мана ман худам да роӣ кунем гӯянд Москвада бошад почта кати роӣ мекунем. Бо гӯянд ки масалан не ягон модарамда ёки хуштоманамда ёки ягон апаву хоҳарамда масалан роӣ кунем падарка гуфта гӯянд. Бо ваёда роӣ мекунем ҳамин Тоҷикистонда бошад. Бо гӯянд ки не худи Москва роӣ кунем, бо худи ҳамин Москва роишон мекунам. Ман ҳаракат мекунам ки ҳамин туҳфаҳо ҳамин соҳибошонда рафта расанд. Сайфулло бо ҳастанд. Салом апаҷонам. Салом бо мазза.
بخری باگ ما دیدستیم لیکن نیلفرخان جنبست میکنن نصیب انشالله سپانسران نامو نصباشون هم میگیرن من در آمده پرویرکا میکنم که در حقیقت هستن نیستن گیم مادر شوخی میکنم سپانسران من اهمیت من چی فقط لایک میمونم کامنت مینویسم چرا میشد اگر اون کنید چخل نماش چی میشد سیاوش هم داروهای شکستی تیز گیر بلندیدمون تیز بود جنگ نکنم شد نصیبی که باشد چاقانوی یک روز پیش انتخاب میکنیم 4 کس و یا صاحبی پول میشن پول میگذارونیم شدن دیگه آدمای گویم ای کامنتاری همون کنکورس انتخاب میکنیم و یا سپیسیال پروگرام که ما انتخاب میکنیم ما هم در همه لایک و کامنتاری می نویسیم مالدیس میبینیم کنی چخیر حتما سلام عزیز فرز سلام با هستن بسیار شدگی چاقانه ها بسیار شدگی هستن نغز الهیم بسیار شوند من مسکوه شما بسیار تماشا میکنم رحمت پروینه سلام نیلفر جان سلام دوگانه سپانسر از همه حتما دستگیری کردیستم اینجا سوست اینترنت روسیه دستید سلام از مسکوه سلام 12 لایک رحمت برای لایک گفت با سلام به همه سلام سلام بلودم منم چاقانه کردیستم کو نمیگین ما قهر میکنم و من دیر کردم کو کمتر دیر کردیم نادیره بریم ما شما را همه ویدیوتون را کامنت و لایک موندگی کو و اکاز با یک چیز دیگه میخوام پرسیدن تماشا بینان امی آدمایی که چاقانی کردیستن چاقانی میکنن نایسین کنی بسیارتر کانالی کیش مودا محقول شده مثلا ای همین زدی دسته خوب کردی کدام کانال شما دا بسیارتر محقول شدگی هسته کنی نویسین همو کانال چیش شما دا محقوله نویسین حتما از میخونیم چی کمبودی داره دیگه کانالو کمبودیاشون اصلاح کنن مثلا روی راست گوین هیچ اینجا جای وای نیسته چه گم جای خفگی نیسته سپانسرها همشون به نظر میگیرن اصلاح میکنن من نیز خودم گفتگی هستم که مثلا چی کمبودی دارن چی شونه اصلاح کنن با شما گویم تماشا بینان با هر یک کس فکری خودش گوید اگر باوری دارم که با به نظر میگیرن نیلوفر مایدگیشته همه خیلی گپ میزد مادر تاجیک نمیمارم نمیگیرین دخترها حاضر ویدیو ساعت 16 با میبرود من رسپت انیس یکم ویدیوشان ای روزی که کنکورس شده تا این روزه یکم ویدیو نکردن امروز یکم ویدیوشان میشد من در همش میرم دستگیری میکنم میگم به خفگی شوم حتما السلام علیکم سلام مهریم بهترین دوستان رحمت به همه تون من سکریت شات میکنم نیلفر خونده میپرتم زیخت نشوین دیدستیم همه تون نه شایره منم چاقان هم کم دیوچ که میگم که شما بسیارتر همه سپانسران نام شما میگیرن کسی که لایک کم تماشا میکنن هزار رحمت بلوده بیای اینجا گپ زن دوگانه خود تعریف کن رحمت به همه تون ما همه تون اسکرینشات کرده میپرتایم رحمت نیلوفر خواهر سلامت باشین شایره من در قریب همه چاقانه کدام شوی بیر کردن اما نمیدونم همش میارزند من هم چاقانه کرده ایستادم وایک نمیگنه چش میگونه 4 تا نه 8 کس گیریم همو پولای گویم پاپالام کنیم میگوین بلوده بسیار هستن من هم چاقانه کرده ایستادم سلام علیکم مادران سوزن خوبین سلام ناز خدا با شکر نیلوفر مرم دیدستین من اینجا دروغ میگن که بلوده منو بیبر کنین آخیم سمایم ده همش لایک و کامون موندستم رحمت چاقان بسیار الهیم بود کنن به همشون برار میخواهم به خفگی توفه خوب میشد پروینه توفه ها اما توفه هایی که ویدیو ده هستن و یا
вай да программа кати интихоб мекунам аку вай юра. Илоҳим агар комментария нависондаги боша, илоҳим номи шумо бирояд. Ҳам чаққон мешен, пул мегиред, ҳам бо туҳфа мегиред. Гап нест маявӣ, ман хела танбал будам агане. Танбал вай накардин, чаққонӣ накардин шумоям. Спонсорро ба назар гирен. Ман ки бобати конкурс дастгиритон кунам. Апай плюда манам выбор кунен. Плюда таҷе хоҳарҷон чӣ хел шумо? Апай ами активниё бо намебранд. Оли ҳами активниё бо намебранд. Як одамои бурд мекунанд, якум бор мебинишона. Не Сафияло, ин одамои активния, масалан мо ози номошона гирифтаесте. Ман ҳамаи инои номошона нависондагӣ ҳаста. Ҳамон рӯзи 24 шуд, ман ҳамон одамои номошона мегирам. Аммо спонсорро гӯянд ки масалан бале мана ин одамаш не, мана ин одамаш то ҳами 24 чаққонӣ кард. Чанд тае ки видео парсаги ҳастанд ҳами 10 феврал то 24 ҳамаи ҳамон видеоҳошона медиром, комментариҳошона мебинам ки дар ҳақиқат ҳамон одам як гап нависондагӣ ҳаст ё ки не. нависондагӣ бошад, масалан ба назар мегирем, мегӯем ки масалан ҳамин одам дар ҳақиқат ай ҳамин 10 то ҳамин 24 чаққонӣ кардагӣ ҳаст, комментария нависондагӣ ҳаст, ҳама спонсоррода обуна ҳаста, ҳатман вай ғолиб мегирем, барои ки намешад ихел ки вай ба назар нагирем мо. Салом алейкум, салом. Манижа Азимова чаққон. ҳамаи ници ҳамехел ҳам чаққон маладес. Нилуфар сози хуби, саломатӣ созе, кӯдакот созан, дил раҳмат. Нас худо башкар, шумо чӣ хел? Ман чаққон. художник, салом, салом. Имода менависам, ҷавоб намедӣ. Ман имон надорам ростика, ман ватсап дорам фақат, тамом. Сафало рост гуфтен некем. Шукрона худо созе ашмо пурсем апаҷон. Мани Саидакрам Давлатовам ино ҳатто инстаграмда ман нависондагӣ бидан, иноям номашон якум эфирда бисёр буромадак, бисёр гуфтанд ки чаққонӣ мекунанд. Тамошо намекунед то мардум тамошо кунен, охир камтараки. Ман омадам, хуш омаден. Сафияло сози хуби, кӯдакот созам, моро ба назар гирем. ҳатман ба назар мегирем. Ами спонсорро скриншот карда рой кунанд, гӯянд ки масалан ин видеомда ман ино чаққон будам, ман ҳамаша нависта гирифтаестам. Модари тоҷик тез видео парта охир тамошо кунем. Нилуча сиёвуш соза назан, худо ба шукр. Сиёвуш ман анҷа хулиданӣ кардеста, намедонам чӣ кор кардеста. Ман ина гир. Рав аунҷа ман давая биёр, кошечкая биёр, легая биёр, дав тез. И яблоко манавай свинка бин инҷида ғалтида. Вой худои ман. Раваша биёр, чиша мегун? Кошечкашам биёр, собачка кани? И сиёвуша бинан. Ҳами ин себа газида, инашам газида парштай. Намиҷа касе ҳаст, ҳамаш мада 3-4 комментария мемонанд. ҳамаи канала мо ба маъқул, ҳамаш занакои ҳунарманд ҳастанд. Маладес аст девочка Сафияло. ҳамаш спонсоррои беҳтарин. Салом Нилуфар, ман Владивосток тамошо караштем, доим шуморо тамошо мекунам. Матлибахон, салом, раҳмати калон ки тамошо мекунем. Чӣ шудаст ютуба Аниса? Ютуб суст шудагӣ. ҳамаш каналҳои зӯрам, ба худо пухтупазҳои хушрӯ мекунам. Ман маъқул шудам. ҳамаш ба ман маъқул. Салом духтаро созен. Канали ҳамашон беҳтарин. Спонсор ман анча чиз ёд гирифтам. Хариди фурӯш дига ҳечи намонд. Видео кунем, ҳамо пешина тамошо кардан гирен. ҳама пул кор кунӣ. Ассалому алейкум. Саидакрам девочка шӯҳрат ва инамино бисёртар дастгирӣ мекунанд. Кристия Нилуфар додам ку? Дидвай кардагӣ ҳастам. Салом апай Нилуфар, Сифат, салом.
من به بلاگر دختر هست در گرمانیا همون معقول من با ما چقونم سفیلا خارجان سازی خوبی من هم اکتیف نکردستم اپا جان حتما سپونسر به نظر میگیرن همین ویدیو امروزشون خوشتون نبا سوخن رونیشون نیتو چی با پروینه ویدیوشون چیکو کرده چیش وای چیش خوشرو نگویم کنی فهمونین کمتر خوشروتر فهمونین در همینجا هستن حتما به نظر میگیرن همون دمایی که شما زندگی میکنین منم همون دم دایم ای غریبی میبینم خرسند میشم نقص کو همسایه بدهیم میگوین که شما خودتون نشان تین ویدیوهای بینین من بسیار هستم نه همون 4 تا سوزه پلا بسیارتر گرم میگوین اپا جان پولیس سوزه خوبه من значит بس کنم کامل نویسیم من نامی من در یگون لوی ورقچه نبده چی باش مویا همی اول تو زیرا گفتیسیم من دویم افیر کردیسیم نامی شما هسته سهر میپرتون نستی باشه همش فعالان رحمت برای دستگیری شد من هم سکرینشات کرده پرتوزگی همشون دستگیری اپای نیلوفر دیدگان اپای نیلوفر هسته سیفالوزیق نشوین خواهد جان وладивосток سلام دشمو نیلوفر سلام سلام رحمت منم چقونم یاسمینه سیاوش با نقشویشه که جنگ میکنم تا بیا من سخت کنم کشکشه سخت کنم کشکشه سافت که گیر بینت توزه کن بله 26 لایک ایمان رحمت برای لایک بله 8 نفر کن 8 نفر کنیم اگر پلو کمتر میشه گویم اما پلوی تقسیم میکنیم کی باز کنکورس میشه در واتساپی من نویسین واتساپی من نویسین حتما با نصیب انشالله چند کسی دیگه سپانسر گویم جمع شدگی هستن و آستا یک جمع شده هستن با دویم کنکورس ده واتساپ نویسین ماه مارت نصیب انشالله با کنکورس میشه خیلی طرفه مورم نظر کنین نکشو انا سالف کنی سالفت کنی انا هست نایسته مادری تاجیک ایمران شاه نمامه تشکن ادرا بگیم دوگانه کمیتری مرا نمیخونین سلام خواهر جان 27 لایک من همشون با سرازو میدارم نیلوفر ولاگی ندارم یک روز با 4 تا 5 تا میبینیم نقص کم مرا چه یک روز با 4 تا 5 تا میپرتون چی ویدیو مرا کی چخون میگه با من پادپیش دارم 50 ساعت پدرکش میکنم چخیل девочка با دو کانال می نویسه برای همه چه خونه ایمارن کامنت محکم میکنه یوتیوب چی با کامنتاریاتون محکم میکنیم بله همه سپانسرها در آمده بینین همه ویدیوهاتون تماشا کرده لایک و کامنت موندگی هم حتما میدروین میبینیم ویدیو انشالله همون رو میفهمیم السلام علیکم چی گپ اینجا سلام اپای نیلوفر من هم اکتیو نشید کردستم دوشنبه تاجیکستان ملدس شما حتما به نظر میگیریم کی چقونی میکنن حتما به نظر میگیریم من ده هر روز بیم 2 باری 3 باری سکرینشات روی میکنن و دخترها میگن کی هست کی نیست گفتم من یا یگان آدمی یگان کس نه بیاد گویم چقونی کردسته گویم سراز روی میکنم میگن که من یه آدمی دیگه نه اومده چقونی کردسته نامش به نظر گیرین گفتم میگن سپانسر خوش رو با تگی بازی نکنین دوشنبه تاجیکستان چقون منم دیگه کمی نویستم نامم نیست براستی همه اینجا بودگی هم ایمده 3-4 تایی کامنتاری میمونن بیا 8 کس کنیم شدن نیلوفر اکتینی های بسیار مخی میبینیم خیلی سید اکرم فعال پروسید اسم رحمت هزار رحمت بسیار میند داریم کشوده نمیشه ای خودت کشو چخانهای عزیز بسیار سخنهای نغز می نویسن الله نگهبانشان باشد نه نمیکشم
Не, камтарша гир бас. Камтарша гир бас o'zi kirishga mahkam eknimagani. Ana mixi бас ekan. Ana gir vay sabachka tagir. Пешаки би кадом соат эфир мекунам рӯзи 25 ва рӯзи 24 соатша ҳатман ман пешаки дар сообщество менависам ки масалан фалон соат ман эфир мекунам. Барои он ки ман ҳозир гуфта наметунам. Мумкин рӯзи 24 шавад ман гум ки масалан соати 1 эфир мекунам, не ки равад ту ягон гап шавад соати 1 ман натонам соати масалан 4-5 тонам. Барои ҳамин як рӯз пешаки ман ҳатман менависам ки фалон соат эфир мекунем. Якаҷон саволи мана нахонден ку чӣ савол нависондаги буден? Билтаман бисёрдар намондам. Салом алейкум духтаракои меҳрубони сӯзакен. Салом Нилуфар, кай бо конкурс мекунӣ? Диля моҳи марта насиб бо конкурс мешавад. Спонсорҳо ҳатман касе хоҳад спонсор шудан WhatsApp да нависе бо суҳбат мекунем. Расто баъзе ва интересни видео мепартон Екатеринбург, Парвина мана таъриф доранд, шумоя молодец гуфтестан. Ҳабашон спонсорои беҳтарин, раҳмат. Салом апашка созен хубен нас, худо ба шукр, шумо чӣ хален? Салом азиза. Ба коммент накунан ғолиб намекунен. Нафаҳмидам. Ба комментария накунан ғолиб намекунен. Одамое ки чаққон ҳастанд ҳамин комментарияҳошон вай мекунем, ба назар мегирем дия медроем, мебинем ки дар ҳақиқат ҳамада обуна ҳастанд, чӣ қадар комментария нависондагана ҳаваё. Одамое ки масалан падарка ва ё рӯзи 25 да ҳамун поёни видео якта комментария нависондаги бошад, ҳамун комментарияҳошон як каса интихоб мекунанд. Программа YouTube беҳад суст шудагӣ ҳастае ки барои ҳамин ё Айман ҳам хеле ҳастае. Вообще видеоҳоя нишон наметиҳад гӯе. Кани қанд. Гир мани яблока ним хоида карди парфти гирша охе хӯр. Пешаки бигӯен кадом соат эфир мекунен. Паноҳтон да Аллоҳ саломат бошед. Пул калон шудаистед демак нафаҳмидам. Беҳтарин. Салом Нилуфар Бону, фарзандатон чӣ хеланд? Назан, худо ба шукр, мана сиёша бинед парида рафтестад. Бачатон назми нас, худо ба шукр азизам. Салом, ман дер кардам. Камтар дер карден. Модари тоҷик мо ба як гап задан шинос, ба ду гап задан апаву хоҳар. Нас ку хел ман ҳам ҳаракат кардосиам. Молодец шумо азиза Бону. Салом алейкум духтаро. Салом Нилуфар созе тинҷи саломатиё созе ҷиано соза нас, худо ба шукр. Салом Гули созан, худо ба шукр. Моям нас хай остоста бана он рӯз духтур рафтем ҳамо вай давлени паст хун кам бо ман ин доруя нависондан, ман ин доруя барои ами хун кам гуфта ҳамин доруя хурдестем тамом. Чӣ мегӯн? Фақат хун кам мегӯн. Ман худам боварӣ доштам ки мегӯн ки хун камай. Салом Нилуфар сози худатон даромада проверка кунин. Ҳар кас ҳар чӣ мегӯянд, чун конкурсо шумо сар кардем ба анҷом мерасад. Ҳатман ҳар якташа ман худам даромада хо 1 соат шавад эфир, хо 2 соат шавад, ҳар якташа проверка карда ман мебурам ҳамаша, то ки масалан хафагӣ нашавад, норозигӣ нашавад. 36 лайк. Салом ба ҳама созен хубен иншаллоҳ. Нас, худо ба шукр. Шумо чӣ хел? Видеоҳои хуб мекунанд, тамошо дорам. Молодец шумо азиза. Салом. Ва алейкум салом. О напартоша. Хай бинена мехулигана. Эва худои ман хе. Напарто. Хера ай хона мячик зелёный табёр хе. Темандаве. Баландида мо инҷода апаш биёд, ба апаш каси мешинен мехӯрен. Ра мячикта биёр, напартовая. Ай сиёша бинан. Салом алейкум Нилуфар. Салом алейкум. Ман мерам аку инҷа номи ман ягон варавша намзай. Арзанда апаҷон сози хуби фарзанда хубон иншаллоҳ. Нас, худо ба шукр. Соз ҳама шумо хутон чӣ хелен? Кам дадан ба ҳама каналҳо маъқул шуд. Салом духтаро сӯзен тенҷен ки рӯзадорае ку даст бардорад. Ки рӯзадор?
Диляҷон меган хешбозӣ накунин ҳамура гуфтам. Ҳа. Салом, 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 салом. Алайкум салом. Хуш омадӣ Мадина. Ҳо духтаракӯи хушрӯ мо пешниҳод мекунем, баъд апай Нилуфар даромада проверка мекунад, интихоб мекунад. Салом алайкум пухтупази хонагӣ салом. Ман ҳамаи видеоҳои пештарашонро тамошо карда лайк мондам. Манижа раҳмати калон барои тамошо кардану лайк мондану дастгирӣ кардан. Арзанда апаҷон ман ҳам ҳастам. Аз назар намонем апай Нилуфар. Не ҳама ба назар гирифтагӣ ҳастай. Сиёвуш модари тоҷик чӣ хел созия Нилуфар нас худо ба шукр мастура. Шумо чӣ хел? Ҳамин духтараки Анна маладес. Анна мин кати бозӣ кунак. Вай мандарина инҷа да баландӣ да мон Сиёвуш. На парто. Анна инҷа да мон. Маладес. Ҳамин духтараки хариду фурӯшу хонагирам ба назар гирен. Бисёр духтараки чаххонаи ранги ман ба назар гирифтагӣ ҳастем. Салом аз Исфарадеҳаи Кулканд. Салом алайкум ба ай Дубай. Вай мана назан охи мана девол дахи зан. Салом салом. Ох худои ман Сиёвуш вай тарафа зан. Ана мехе. Мардум лайка монен ба хеле накунен. Апаҷон активниёра чанқа вибрайз мекунен. 4 кас одамои чақонда пул метиҳем. Насиб иншоалло баъд даст вай конкурси оянда хай бисёртар мекунем. Хе одамои активни дагӯем бисёртар ҷо мемонем. Аманиша азимовай чақон кам видео мегиранд. Дар вақти гапзанӣ якити ҳаракат карданашон лозим то ин ки хушрӯ видео мебурад. Кани Имронҷон кани ҳатман ин суханҳои ба назар гирен. Номери ватсаптон чанд Нилуфар? Сифат лаззат. Ман шумода гуфтаистам нависен 92 648 88 26. Ози арзанда бачаҳо сози арзанда бачаҳо созми нас худо ба шукр созан. Шумо чӣ хеле? Диляҷон эфир мекунам биё мефаҳмонам. Малиҷонам инҷада чӣ гап боша? Номертона навис манам гашт иштирок мекунам. Номером 92 648 88 26. Хато нагуфтам тоғри нависен. Ин спонсорҳо комменти мана намебинанд чӣ ба намебинанд? Мебинанд нависен агар ҳатман мебинанд. Баҷон номи ман ҳам ҳаст дар активниё душанбе таҷик. Бале ҳастай гуфтанд кӯзи чанд бор гуфтанд спонсорҳо номи шумоям. Салом алайкум салом. Корсатм нафаҳмидам ин турки каси нависондагӣ. Ман ҳам сразу лайку коммент мемонам. Аввал ҳамашон то охир дидам. Шумо ҳама вақт ҳастед. Номи шумо ҳама вақт ҳастай. Салом алайкум апай Нилуфарҷон салом. Номерои ватсаптона нависед Нилуфар. Гуфтам ку нависен ё ки не? Ягон спонсорро илтимос номерои мана нависен. ато ман инҷа нависта наметонам. Раҳмат ба ҳаматон духтаро ки мара дастгирӣ мекунен. Нилуфар апаҷон мара ба назар гирен. номи ман Марва марҳамат коммент мемонам. ҳатман ба назар мегирем. Парвина душанбе эфиршон расо зур интересни мегузаронанд. ман ҳам активниё аз Гулистон Қайроқум. Насо азиза чӣ ба яке охи активниё як рӯз пеш интихоб мекунем. яке равату масалан гӯям ки ба сафиаллоҳа якум ҷода гирем як ҷо чен барои вай гӯем активниё. Бо равату попака бобуре. Отказ мекунем баъд. Бустоняни Чкалск бисёр шаҳрчаи нағз боду ҳавош чӣ хел ҳозир. Шамол камтар шамолу не ки ҳавош аҷоибот хушрӯ офтобак нағз. ки шумо фурӯши хонаҳо дукона сози хубе апай харисози нағзи воҳ яке ман иҷо танбал будам
Аниса Холова. Анна шумам чаққон шавен. Нилуфар номери WhatsApp-тон дар кор аст барои ҳамкорӣ. Ози ма ин ягон спонсор нанавист. Кумарам худам айвай планшет эфир дрому нависам. Дугон ҳозир кани. Ай, худо ба шукр. Мошинча ғалтид мана сиёвуш. Мана хе эфир вақте ки эфири дафа вай интихоб мекунем, актив не ма медро ман хе YouTube ҳаммая ба назар мегирам. Интернета киштянку. Ям хе медроем мебинем ман планшет дорам, планшет кати медром, телефон кати вай мекунем. Эфир мекунем, планшет кати медроем мебинем. Неверамаш бо подписчико гап мезана, боз онҳоро меомӯзанд. Эфири очень полезни душанбе наску. Шукри Аллоҳ соз раҳмат. Салом ба кулли блогерони тоҷик, ҳама зинда бошен. Раҳмат Шаҳноза. ютубда хато наста. Ассалому алейкум апаҷон, молодец апаҷон, қати амир моли сартон. Раҳмати калон, раҳмат. Раҳмат Паринаҷон. Оилияи тоҷик ба назар гирен гапошуна. Шумо даден дигар рӯз Сабинаҷон худоам мақсуд бошем. Боз хафа нашавен, ман роста мегӯям. Не Парвина, ҳамаша ба назар мегирем. Шукронаи худо созем хоҳарҷон. Салом Нилуфархон, салом. Просто дастуна хеле каналашон ба ман маҳқул шуд. Ман дам каналашон маҳқул, каналашон нағз гӯем. Салом алейкум, салом. Гули саҷидсози хуби занҳо ҳама камбудима гап занен. Дар ҳама ҷо тоқӣ ислоҳ кунам. Бале. Так. Эфир овозша пас кунам. Мана навистам номерома. Мана ай Нилуфар лайф навистам. Ай ман ҳам ҳамин хел. Як кас мана таъриф намекуна ё чӯ хел шумо духтаро мана зиқ мекунед. Нависед мана. Салом. Сабин натонистам эфир дромада наш дост 41 лайк. Салом. Просто дас каналашон беҳад зур. Салом ҳамада. Апай хосият салом. Созе назан апай хосият, шумо беҳтарин модар тоҷик. Раҳмат. Ман ба хеле маҳқул шуд Шаҳноза. Видеои монда наш дост. Салом алейкум азирку. Чӣ ба видео монда наш дестай? Невернасам хуби. Салом таҷмома, хуш омадӣ. Сози хуби фарзандо хубанд иншоллоҳ апаҷон. Алейкум салом. Модари тоҷик камбудӣ надорин. Беҳад маҳқул ба пеш апаҷон. Раҳмат нағз духтаро саломат бошин. Номери WhatsApp-тон Нилуфар. Навистам. Исматулло як бор навис мебинам. Салом. Наси билетҳо тамом шаванд, конкурс сар мешавад. Чанд қай дига мондага апай хосият вай. Просто дастун видеошон зур офарин. Спонсоро ягон таш комментои мара намедидиян. Салом апаҷон, салом Нилуфар апаҷон, чӣ ба аймара намехонӣ? Хондестам ку якта айлаб хондест. Салом алейкум, шумо соза хубе апай хосият. Чанд билет дига монда исматулло ҳозир то ай боло мебиёя ки эфир тамом меша. Салом, кай видеои нав меброрен. Насиб иншолло пага истосиёвур. Ай, худо ба шукр.
иншолло пага ҳатман видео мешавад. Апай анса влог партафтан дуюм будам, тамошо, лайк, комментария мондам. Нилуфар молодец, шумо дар ҳақиқат чаққон мана. Харид фурӯш апай ноза эфир мекардасми ман рӯзадор нақску молодец шумо. Салом алейкум апаҷон, якум комментарий, якум эфир доим видеоҳотонам медидум, эфиртона нав нақску раҳмати калон ки тамошо мекунен видеоҳои моя. Акадом видеотон вибр мекунен? Чихел акадом видеотон вибр мекунен? Нафаҳмидам. Билето 450 та монда. Кам монда ку? Марва болода навистум. Салом апа хосият, салом хоҳарҷон. Назен ман ҳам иштирок мекунам. Наз ҳатман 25 мебинем кане ки соҳиби туфро меша. Апай хосият сози хуби ҳамин замин дашин сиёвуш. Салом алейкум сози, як ду гап дорум. Номерта чи хел гирем? Номеромо ҳозир наистам ку поёнда. Нилуфар лайф кати иншолло билет мегирам. Офро сиёвуш. Апай чикор кунем барои конкурс. Конкурсда ҳамин спонсорода обуна шавен, комментария нависен якта тамом. Валейкум салом Сабин. Надидам та конкурсо кай тамом мешавад? 25 феврал. Салом. Салом тоҷмама нависундиам, таҷмама. Валейкум салом. Апай хосият аз ҳама билети бисёр чанд гирифтост мардум. Ман дар ягон спонсор дар варақчатон нестум. Чи салом аз Москва. Салом ба ҳама эфирдагӣ. Умедворам хуб ҳастен. фурӯши хонаҳо ман будам, таъриф кардам. Марвасашу салом дугона, шумо чӣ хел? Соз нас худо бошукр, шумо чӣ хел? Чанд сума активнира плаж духтаро? Салом хоҳарҷон, ани ман ҳам ҳоне хариду фурӯш ма гуфтестам. Салом алейкум апашка созен, ман иштирокчи конкурси шумо ҳастам. Молодец шумо. Салом аз Подмосковье. Салом. Номератон нанависум, 10 та билет мегирам. Шукронаи Аллоҳ соз, раҳмат Сабина. Ассалому алейкум гулдухтарони тоҷик. Салом. Конкурси навбатӣ кай апаҷон? Иншолло иштирок мекунем. Конкурси навбатӣ ҳатман моҳи мартда. Вай дар ватсапда нависен, бо суҳбат мекунем. хуш омадед модари тоҷик. Таҷмама чанд билети общий чи падарка дорен? Падаркашон тилло. Сифат лаззат номероя гирен. Модари тоҷик подписчик омадаст. Соати зиёд шуда дар ҳамин конкурс. 1000 билети 300 рубл фақат тилло падарка. беҳтаринҳо. раҳмат. Шаҳноза каналмо дар. Салом апаҷон, созани хубе? Нилуфарҷон сиёвуш хубан? Ман зан ҳастам. Салом. Нас худо ба шукр сиёвуш манҷа так пақ кардеста, устодӣ кардеста, шнидестен. Салом алейкум. Салом. Инамин ина мана хондестам. фурӯши хонаҳо аку таъриф дорам. чизе буридин. папалам шинкани. Ман инҷода навистам куҷо шудак вай? Чӣ мегӯн? Ау, фро папалам. фро куҷо шуд? фро то охира бо мо бимонед духтарои хушрӯчахоно. салом созен, чӣ ҳол дорен? нас худо ба шукр. Офро ҳамин замин сиёвуш. худо меғалтиёзи. рапулта биёр, манда инҷа футбол мондаи сиёвуш. Салом. видеоҳои тамошо кунед, мана мебинед? ман ҳар рӯз влоги шумоя мебинам. як рӯз напартоен зиқ мешам. Нилуфар ключтен. ключ танҳо барои спонсорҳо ҳастанд. ключ барои спонсорҳо. салом ҳамсол. чӣ хелед? наз худо ба шукр. шумо чӣ хел? салому алейкум апаҷон. салом.
ба ман ҳам блогерҳо маъқул бисёр ҳама каса шашлик биёин ҳама каса шашлик хӯрӣ нағз ку сиёвуш рӯзи ҷанг мекунем та ана диди ғалтиди нағз ина навистам раҳмат прости рисунки неки намедонам чӣ қадр закрепит кунам аква просто дастубна то охир бо шумоем беҳтарин салом алейкум хуб ҳастен иншолло нағз худо ба шукр шумо чӣ хел очаи асмоҷон ҷамоат шамку нафаҳмидам оста вай худои ман сиёвуш навистанд ку ман худам навистам бо мана прости рисунки сиёвуш бас навистанд номерои вай на парто набинен хай коруша ана диден ҳамин манам дар дигар конкурсҳо иштирок мекунам ҳеҷ намебарам ягон сирраша ҳаст духтаро манам ҳамин инстаграмда бисёр конкурсҳода иштирок кардам ягонташда бурдагӣ нестам хока неки ҳозир худам конкурс кардастам кани мебинем чӣ хел мешавад ҳамон дастархони туркӣ шоири 70 лайк мон бо саҳар барои ҳамон мегӯм ки баъди конкурс бо лайкҳо подписчикон нагиранд салом ба нилфар ман ҳам пешсаф ба назар гирен ҳатман ба назар мегирам апаҷон ключ наметен ключ танҳо барои спонсорон 57 лайк раҳмат барои лайк шумо дар куҷо худатон туркиро мефаҳмед нафаҳмидам апай ва намедонам оли вай поёнда чанд қайдига гапая салом алейкум ҳама каса созен хубе нас худо ба шукр ҳама одамое ки байни худошон гап задестан ва ё пропускат кардестан бос ё раҳно успед накардестам охирда апай кани номерои ватсапто нависанд коғози намедонам чӣ қадр закрепит кардан мо бурд мекардем бошем чахон мо ҳам ба назар гирен паҷон ҳатман ба назар мегирем таҷма шумо шида наметавонам охи тез бихона ман охи нестам арзанда тез хон бурд маҳалиш беҳтарин нилифар вай сиёвуш раҳмат чӣ ҳол дорен апам бибин хонада шитем бекор я чӣ хушрӯ гап мезанед апаҷон раҳмат салом бо духтарако апай хосият динбора дуромаден чӣ валейкум апаҷон ман ҳам видеотон тамошо мекунам нави фиртон дидам раҳмат ки тамошо мекунед сиёвуш ҳозир вай сарам да мезанам шоиро миксрам апай нилфар манам пешсафам ба назар гирен ҳатман ба назар мешавад билети бисёр 20 тага зиёд 11 дона монда сиёвуш теманда инҷа ба флашка инҷа теманда мезанам таози бар тез кухнидамон чуба аймуро намехонне напаҷон хондестам ку наистем ки ба назар гирен гуфта салом алейкум созаки номеро рои кун манам духтарам рашида вайша набудиян эфирда анвалейкум маълум хариду соз тенҷ манам чахону нилифархон ҳатман ба назар мегирем сиёвуш шо дига эфир нашудоз хондестам ҳамая салом ман ҳам конкурси шуморо иштирок мекунам апай нилфар беҳтарин зан ман аз ғарибӣ тамошо дорам ман зан ҳастам раҳмати калон ки тамошо мекунем морам бурд мекунем чахонам бале номи шумо бисёр мебурад овози апай нафаҳмидам ку як бор нишон апай нилфар гапзанитон апай нилфар гапзанитон манда маъқул беҳтарин шумо раҳмати калон раҳмат афаҳмо шоирам уже охир не ман ба зур нахондестам ман дидестам ки одамо байни худошон гап задестам ҳаваё пропускат кардестам гапои ваёро нахонам гуфта
ҳамин ключ чӣ бошад 100 нафаҳмидам. Парвина ключ барои ҳамин силка мондаанд. Салом барои харобшавӣ гап занен. Нилуфар харобшавӣ нависен кани барои харобшавӣ духтаро. Салом алейкум апаҷон. Салом. ҳамин хариди фурӯш фақат чахонӣ мекунад, лекин ҳамин мавори ҳиҷ нею номто нагиранд. Ман бояд ки номашро нагирам ёки спонсоро наистистанд ку номошона. Харид фурӯш мезанам хеле намеброям. Манам иштирок мекунам дар конкурс, дар ягонташ намебрам. Умедҷон зурам рост ман дар ҳама ҷо чақонӣ стиян арзанда мо хуҷан ҷамоат компания сабрас мекунем бакун фаҳмидедми мо хуҷандиҳо ҷамоат ку гуфта компания сабралас мегӯем. Ҳа фаҳмом. Салом салом фурӯши хонаҳо мо. Бале ман азиз фара билет чанд пул зиқ нашавен ба бриден. Агар як мусалмони худамон мегирад товаро гӯё ки хайр кардем. Бале рост. Салом айноми фурӯши хонаҳо нағз мебинам охи намезебамон чизи бепул. Салом апа. Салом имроҷон шопаҷон чӣ хел шумо? худо ба шукр соз шумо созен хубе. Нилуфар ключ зен. Ключ танҳо барои спонсорона бахшиш дода наметунам. Ман ку 100 бор гирифтам, ягон бор набридам. Ай конкурси мошин хона мондагӣ сиёвуш манда на парто девол да парто вай конкурсое ки масалан мошину хона мондагӣ ҳаваёям билетошро шумо харидагӣ ҳастед. бачон бачатона нишонти мана бинен чӣ хел хулигани кардисиёз ам тупашка чӣ мезана. Апай хусият саломат бошен. Катон спонсорода. Ман ҳаминҷо спонсорое ки ҳастанд ҳаваё хонаҳо имро Нилуфар беҳтарин зан ҳастед машалло. Раҳмати калон раҳмат. Исфаракиҳо ба пеш чақонӣ кунитон. Сиёвуш мезанам тенда биненам тупаша чуткара манда задесте. Нилуфар исфарагиҳоям хоне чахон гуфта маҳайлаш исфарагиҳо чахон. Хариди фурӯш хона харидани нак сиёвуш на партоманда ана давако. Салом духтаро зебо Тоҷикистон. Салом салом Питер ба пеш. Парвина лаззатҳои Нилуфар оилаи хушбахт шумо маладес. Раҳмати калон. Салом салом аз номи салом Парвина шумо дар куҷо? Питер модари тоҷик салом. Назан сиёвуш чӣ чӣ гапай ба худо қасам 100 бор гирифтам ягон чӣ набридам бовар кунен. вай ин ранги лото баринда моям пеш вақт дадам шунам хеле лото бозӣ мекардам телевизорда мешуд ку имрӯз конкурси руқя сар меша. хариди фурӯш кушти ханда ман тарафи Нилуфар сиёвуш мача кардам монен маҳайлаш. Салом бинен хулиганӣ карда куҷо рафтестай сиёвуш чӣ хел хушрӯ механдаи сиёвуш мегӯм ки айтаҷма магирам ку босанҷам як хоҳари ман спонсор да видео нағз ку ки хоҳаратон номаша гӯен кани Парвиза курӯзи Парвина. Салом салом Айша. Салом Нилуфар кай бошад канали ман низ сер тамошобин шавад. подписчик ҷамъ карда натонистестам. чӣ ба ҳоли вайда инстаграми манда нависен силкатона роӣ кунен ёки ватсапи манда нависен ҳатман видеотона каналтона мебинем. Нилуфар асадик наомад ҳоло. Нилуфарро бо бош рафта гирифтан хонаи худшон гирифта бурдан ба дадаш мебиён мегиранд. Салом апаҷон созен бисёриё зани зебо ҳастед. Ман як зани ғарибам. Раҳмат. Тоҷикистон ғарми Нилуфар беҳад гарма шудагӣ ҳастай ки ҳаво хушрӯ нек хай шамоли хунук ҳастай. ай ба охир расида мана смс охираш да хариди фурӯшона барои ҷавобам ба холазатандатам ба чӣ кор кунам. Нилуфар беҳад духтари хубай. раҳмати калон раҳмат прасири сунки
سیاوش من ровно 1 ساعت شده منم. بیاین اکنون دوستان عزیز همین که و افیر با آخر رسانیم. ساعت 8 شده است. کاپیتانش نامتون چی؟ من همسایش نامتون از میگم منم سیاوش روزی جنگ میکنم. مایلش حتما ببینم. مایلش دوستان عزیز افیر با آخر رسانیم. با حتما پگه ویدیو میشه پگه دیگه نصیب انشالله با حتما حرکت میکنیم که افیر شود. اگر که وای نکنیم با یکم کاری دیگه نبروید گویم. سیاوش